салом, як хабар. дар тоҷикистон то оғози соли навихониш 138 мактаби нав ва биноҳои иловагӣ ба истифода дода мешаванд, ки дар он қариб 30 000 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта мешавад. дар ин бора Базия плюс дар вазорати маориф ва илми Тоҷикистон хабар доданд. то охири соли 2024 бошад боз 218 бинои мактаби дигар сохта мешавад, ки дар он қариб 43 000 нафар хонанда таҳсил хоҳад кард. дар умум бошад бунёди 360 мактаб ва биноҳои иловагӣ бо 74 000 ҷойнишаст ба нақша гирифта шудааст, ки то охири соли равон бояд бунёд бигарданд. аммо ин ҳоло ҳам кифоя набуда, барои пурра ба мактаб фаро гирифтани хонандагон ҳамасола бояд то 200 мактаб бунёд карда шавад. кӯдак таб дораду тамоми шаб нахобидааст, пас ба кӯмаки шумо парди ФМБ мешитобад. парди ФМБ аз ширкати Вегафарм. аз кадом ҳисоб ва чӣ тавр мактабҳо сохта мешаванд? дар сомонаи мо мутолиа кунед.